номи ту чӣ? Абу Муслим. Абу Муслим кадом мактаб мекунӣ? Мактаби 8. Аҳолии Тоҷикистон 10 миллион. 10 миллион. Болотар ё камтар? Болотар. Офарин, қабул мекунем. Ва чанд фоизи Тоҷикистон аз кӯҳ иборат аст ва чанд фоизаш аз ҳамворӣ? 93% кӯҳҳо, 7% ҳамворӣ. 93 аз кӯҳ, 7% аз ҳамворӣ. Офарин, қабул кардем, ду савола ҷавоб додӣ. ва саволи охироне ки ду баробар ҳамин мукофоти туро зиёд мекунад. Қаҳрамонони Тоҷикистон чанд нафаранд ва киҳоянд? 6 та. Садриддин Айниев, Бобоҷон Ғафуров, Эмомалӣ Раҳмон, Нусратулло Махсум, Шириншоҳ Шоҳитамур ва Мирзо? Мирзо Турсунзода. Ана, ятиҷа хай кӯмак кардем. Ҳисоб мекунем, не ки ҷиддитар бикун, майли? Майли. Офарин. Марҳамат, ба ту 40 сомон. Розияймо? Бале. Тоҷикистон? Ба пеш. Ба пеш.